ба даст овардани ҷоми лигаи қаҳрамонҳо кори мушкилтарин барои футболбозон аст, вале баъзе нобиғаҳо онро ду бор ба даст овардаанд, аввал ҳамчун бузингар ва баъдан ҳамчун сармураббӣ. бо чунин дастовардҳо онҳо номи худро бо ҳарфҳои заррин навиштаанд. биёед ба он нобиғаҳо менигарем. аз Пеп Гвардиола оғоз мекунем. вақте ӯ дар Барселона соли 1992 бозӣ мекард, кӯмаки калон барои қаҳрамонии дастааш карда буд. баъди омаданаш Пеп бозингари калидӣ шуд, монанди Куман, Лондрап ва Стоичков. вале Пеп ба ҳамин хомӯш наистод. ҳамчун сармураббӣ ӯ ба монанди Кройф ба пирӯзиҳо идома дод. давоми 4 соли роҳбарӣ дар Барселона ӯ як маротиба не, балки ду бор дастаро қаҳрамон карда тавонист. ҷолибаш ҳамин ки ӯ Алекс Фергюсени легендариро дар ҳарду финал соли 2009 ва 2011 ноком карда буд. дастоварди олии Гвардиола. ба ӯ монанд дар финали Лигаи Чемпионҳои соли 2002 Зенидин Зидан бо голи олиҷанобаш ғалабаи Реалро муқобили Байер бо ҳисоби 2-1 таъмин кард. он лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда барои Зидан буд, ки ҳунарашро ба намоиш мегузошт. Зизу ба ҳамин ором нашуд. бо сармураббӣ шуданаш дастовардҳои таърихиро ба қайд гирифт. ӯ ягона сармураббие шуд, ки ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳоро як бор не, балки 3 бор солҳои 2016, 2017 ва 2018 ба даст овардааст. ин дастоварде аст, ки аз легендаи ҳақиқӣ буданаш дарак медиҳад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед, ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. нафаре ҳам аст, ки дастовардҳояш аз Зизу гузаштаанд. соли 1980 Карло Анчелоти бозингари муҳими Милан ба ҳисоб мерафт ва бо ҳамдастаҳояш ӯ ду маротиба солҳои 1989 ва 1990 қаҳрамон шуда буд. гузаштан ба вазифаи сармураббигӣ ба Анчелоти боз ҷоизаҳоро овард. ӯ бо Милан триумф соли 2003 ва 2007 карду бо Реал Мадрид соли 2014 ин корро такрор кард. ҳикоя бо ин анҷом намеёбад, чунки Анчелоти соли 2012 бори дигар Реал Мадридро бо шикаст додани Ливерпул қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо кард. ин ҷоизаҳо номи Анчелотиро дар таърих қайд кард ва ӯ дар ҳақиқат беҳтарин будани худро собит кардааст. дар бораи Реал Мадрид ки гуфтем, шумо Мигуэл Муносро мешиносед? мадридистаҳо бедор шавед. соли 1950 ӯ ҳамчун капитани даста Реал Мадридро 3 бор пайҳам ба қаҳрамонӣ бурда буд. ӯ соли 1956, 1957 ва 1958 қаҳрамон шудааст. ана баъди анҷоми корномааш ва сармураббии Реал Мадрид шуданаш дастоварди беназиро соҳиб шуд. ӯ бори дигар дастаро қаҳрамони Аврупо кард ва ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳоро соли 1960 ва 1966 ба даст овардааст. ӯ аввалин нафаре буд, ки Лигаи Чемпионҳоро ду бор ҳамчун бозингару сармураббӣ соҳиб шудааст. акнун ба Йохан Кройфи муъҷизакор менигарем. ӯ чунон олӣ буд, ки 3 бор тӯпи тиллоиро ба даст овардааст. ҳамчун бозингар дастовардҳояш беназир буд. дар Аякс дастаашро як бор не, балки 3 бор ба қаҳрамонии Аврупо бурд. баъди анҷоми корнома Кройф то дер вақт аз футбол дур намонд. сармураббии Барселона шуду ҳамон муъҷизакориашро идома дод. соли 1992 ӯ ғалабаи фантастикии Барсаро дар ҷоми Аврупо ба қайд гирифт. гуфтан мумкин, ки Кройф ҳамон сернокии худро ба шогирдаш Гвардиола бахшидааст, вале ҳардуам шоистаи таъриф ҳастанд. нафари дигаре, ки ин дастовардҳои беназирро соҳиб шудааст, ин Франк Райкард мебошад. ӯ аввалин нафаре шудааст, ки чун бозингар ва сармураббӣ бо ду даста қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шудааст. карьераи Райкард зебо буд, чунки ӯ бо дастаи Милан солҳои 1989 ва 1990 қаҳрамониро ба даст овардааст. баъдан ба Аякс гузашту соли 1995 бо ин даста собиқ дастаи худ Миланро шикаст дода ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳоро ба даст овард. ҳамчун сармураббӣ бошад, ӯ тавонист, ки дастаи Арсен Венгерро шикаст дода қаҳрамон шавад. дар охир бошад Ҷованни Трапаттони, нафаре ки ҳамчун Трап ё ин ки и Трап машҳур аст. ӯ ҷои махсуси худро дар таърихи футбол дорад. ҳамчун собиқ бозингар ва сармураббии Италия, Трапаттони дастовардҳои беназирро соҳиб шудааст. замони футболбоз буданаш ду бор ҷоми Аврупоро бо Милан солҳои 1963 ва 1969 пеш аз анҷоми карьерааш ба даст овард. баъдан ӯ Ювентусро соли 1995 барандаи ҷоми Аврупо кард. дастаи Трапаттони тавонист, ки дар финал бо ҳисоби 1-0 дастболо шавад.
ба ҳамин тамом, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, лайки худро дариғ надоред ва мунтазири навори ҷадид бимонед. Хайр дӯстон.